Assalomu alaykum. Ba tamam подписчикам. میخوام چرا شما دا بگم اینجا کدام آدمای подписаться کردیم подписаться کردیم حاضر مقصد در اینترنت معمور نشون میتون مقصد که دیگه آدمای هم هستن شب بهتر بندشون تا میتون ویدیو آینده دا نصیب باشه همین آدم ها حاضر در چی هم در اینترنت استگی هم همین آدم ها حاضر در اینترنت استگی هم اینجا من نماشون پایین می نویسم هر روز من خیلی نماشون نوشته گرفته استم مقصد که اگر نگن آنها چیه ما подписаться کردیم و نمای ما نیسته هر روز من خیلی نماشون نوشته استم افتادن نشین همه طرفا نکنیم رادیون подписаться نکنیم проблема نیست نه برو مدرف همه گوشه برادیان نمه подписаться کردم آخه اینجا خیلی کار موندگیه چی موندگی؟ اینه النابوگی خیلی چی؟ تا صاف نکردیم صورت میبینه گم میزنه سلام اکشورا جای دکتر میموندگیش نیست تو جای دکتر میموندگیش نداشت آوردگی نبوده هم کن آمان ما ایران خراسان بچه کسی هسته همش میبروی پرابلم نیست بچه زیغ نشد یکم وقت قبول شدگی همش قبول شدگی بچه پرابلم نیست کدام подписаться کردگی همینجا هسته فقط ما گفتم که بچه همین پشته من اینجا کدامش باشه فرق ندارم اینجا وقتی در اومده اینجا فیسبوک اینستاگرام کانتاکت پشت جیمیل و ادنا کلاسیکو اینجا ده هستن اینجا میدروین امیو داین هستن اینجا ده روان میکنین چطور
бозӣ як навишта равон мекунем, проблема нест. Как обычно бозиро ами рӯзи бозӣ 2 феврал соати 5 бега вақти душанбе қатӣ анами каналда прямой эфир меша. Бачаҳо ранги дига бозиҳо ҳама номое ки ма дар равон дагиам мақсад подписатсия кардагиам аморо ҳамаша навишта дар коғаз дуруни ҳамун чи як қутила ёки ҳамун лататронда мегӯянд чӣ мегӯянд ҳамуда мендозем. номи кадоме биромад братано ошаваша меҳнат ай тақдири кадоме бошада мақсад тақдири кадомеда боша тақдири касе баландӣ кард иншоалло соҳиби ҳамун мошин мешавад. барое ки касе мебурад дуо гӯшем ки худо рӯзои нағзда истифодаш барад. саволе дорен акаҷоно братано ҳаминҷа битено махдум любой саволтона ҷавоб мегӯям. най ҷозиба нишонатон шумо да най одноклассника най фейсбук ман най вконтакте най инстаграм на братано қабула номи ҳамата ба ҳарфҳои камол менависум, проблема нест братан. инҷа ҷимейлам ҳаст. на ҳаст тбсина мухлисон моника айҷан нуриддин мусоев бас абдуҷаббор ёсман вайн одноклассник дам ба фикрам равон кардагиам кадоме на ҳабибулло умедҷон одиназода хуршед чанд кас айҷа бисёриам фейсбук дам хеле равон кардагиам най ҷамол нишонатон най раҳматулло баҳром абдуҷаббор абдукарим контактидам хеле равон кардагиам чанд касо мақсад на ҷасур мужик ҷаборов на аем шукрулло ҳозир имом дар равон кардестай айҷан инстаграмда хеле равон кардагиам фарҳод тағоимурод илҳом кадоме равон кардагиам братано проблема нест номотон ҳаст зиқ нашен ҳамаи ҳамида ватсапум дам равон кардагиам ватсапу имом дам равон кардаистан равон кардагиам насиб боша уҷа мегирем ҳамаи номор кадоме ҳаста братано мегирем чӣ мекунем менависем проблема нест менависем тақдири кадомеда боша иншоалло ватсапи мо 884 44 24 04 дар ҳаминҷа медурои ҳамаш ҳаста ҳаминҷада ман навиштагим канали ютубумда наман нишонатон тонози ватсап имо 884 44 24 04.
билет намегирем бачаҳо, фақат подписатсия мекунем. Як видеоро тамошо кардам, мақсад лайку комментария менависен. Ягон хел билет нест. Барои билет иншоалло рӯзи бозӣ, рӯзе ки и бозиш мегзара, ҳамон рӯз ман бо дар ин бора гап зада мебинам. Мақсад ки агар ба мардум розӣ бошам, мо билетам мекунем. вақта ман расчётша гирифтагиём, мақсад мошино бисёр мешаванд, призи пулиш бисёр мешавад, насиб бошад. Ушта бо фикр мекунем, дар ин бора баъд гап мезанем. Биё, маҷлис диромад. Май. Май. Ҳаста, дар инстаграмам ҳаста. Инстаграм дам меоям, одноклассник дам, фейсбук дам, вконтакте дам, ҷимейлам дорум. Ҷимейл дам меоям, ватсапу имом дам омадеста. Ҳамаи амуро ман мегирам, ва проблема нест, зиқ нашед. Дар ин бора умуман фикр накунем, кадоме ки ҳаст. кадоме ёр рафиқ дорӣ бачаҳо, ягон шинос дорӣ, ҳеҷ гап нест. Гуфтен аз шумо дастгирӣ мешавад, мақсад ки чӣ мекунем, ҳам мо да дастгирӣ меша, ҳам тақдираш баландӣ карда, иншоалло мебура, ҳеҷ гап нест. Чӣ боз мешавад? Бозӣ братанҷон, нами канали ютуби мада, нами канале ки ҳозир прямой эфир рафтеста. Медурем подписатсия мекунӣ, чӣ кор намекунӣ? Подписатсия мекунӣ, ҳамун поштаҳои мада, фейсбук, вконтакте, инстаграм, ҷимейл, одноклассник, ватсап, имо. Бозӣ як навишта равон мекунӣ. Дига ягон кор намекунӣ. Ҳамун видеода ман фаҳмондагим бо. Мақсад мошина мебинӣ, мошин бук мекунӣ. Мошина нигоҳ мекунӣ. Ҳаминҷа як лайк мемонӣ, мақсад як комментария менависӣ. Тамом ягон намуд билетгирӣ, ягон гапи дига нест. бозӣ як ҳамира дар поштам менависӣ. Максимов поштамда навишта равон кунед. Комментариятонро ман наметавонам дида бисёр вақт. хоҳиш мекунам амуро поштамда нависед, ман ай поштам мегирам. аму мегӯм ки поштаи мада бозӣ як навишта равон кунед. амуҷа канали мада бидуроед. амуҷада чӣ аста? поштаам аста. амуда ёки имо вайбер, имо ватсап дорум. амуҷа номеро аста. амуда гирифта бозӣ як навишта равон кунед, тамом.
бачаҳо агар хоҳиш дошта бошед мо мегӯм билетам кадестем ба нархи арзон дастрас. рӯзи мо ҳисоб китоб мекунем, чӣ бояд кунем, чанд сум кунем, чандта билет кунем, неки ҳатман 4та мошину призои пулиям мешавад. фақат мояли то бозиро озмояд чӣ кунем, я ҳисоб китоб кунем ку чӣ мешавад, чӣ хел мешавад, насиб бошад. билетам монданем ба нархи дастрас, хеле қимати 2000 3000 хеле гапо нест. фақат арзонак чандта мешавад, чӣ хел мешавад, аморо ма расчётша бигирам, билет мемонад, насиб бошад кадоме агар хоҳиш монда иншоалло ай пушти ишам мешавем. уҷада туфои боз зур мешавад, насиб бошад 3та 4та мумкин 5та мошин мешавад. бинем ку чӣ мешавад, мумкин хона ҳам мешавад. иш вобаста ай ҳисоб китоб кардагимон. дар ин бора ман рӯзи бозӣ ки прямой эфир мешавад, хеле бачаҳо прямой эфир мешавад, амоҷода ман гуфта мегзарам. любой саволтоно бачаҳо ҷавобшо мегӯям. ҳаминҷа поштамро бинависен, чӣ кор кунем, кадом саволе бошад, чӣ хеле бошад, бачаҳо ман ҷавобшо мегӯям. дар ин бора проблема нест. касе чӣ хел саволе дорад, чие нофаҳмояд, бачаҳо савол ҷавобшо мегӯям. сад фоиз бе ягон шаку шубҳа бозӣ мешавад. рӯзи 2 феврал бачаҳо, 2 феврал соати 5 бегаҳ ман охир прямой эфир мешавад. бачаҳо прямой эфир мешавад. ҳамонҷода номи як одам мебирояд. бачаҳо номи як одам мебирояд. як одам соҳиби мошин мешавад. якта мошин. ин фақат ман гуфтаистам ки барои подписчикои чиста, барои подписчикои, барои мақсад ман билет надорам, билет нафурӯхтам ки ман 4-5та приз монуму, 5та вақте ки 10-20та приз монуму, 10-20 касои мақсад падарка шавад. як дона мошина, ам мошина мақсад дар чӣ партофтагӣ метавонем тамошо кунем, бо як бор дига кадоме нав дромадеста метавонад тамошо кунад, бидрояд бино. Opel Vectra соли 93, документош 9 моҳи дига дорад. паноҳтон ба худо бачаҳо. худованд нигаҳбонтон. 100% кадоме ҳаста мебирояд, рӯи хати подписчико мебирояд. ҳамин имота чӣ хеле бия. ҳаминҷа канали ма да будро ака. канали ма да будро ҳаминҷа о канале навиштагам. о канали да будро имо ватсапум аст брат. медирои ҳаминҷа равон мекунӣ. подписатсия мекунӣ, я видеоро тамошо мекунӣ. мақсад лайку комментария ҳаст. худованд нигаҳбонтон, паноҳтон ба худо.